салом алейкум бародарони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кадоми дар ҳамин ҳолате ки карантина чӣ ҳол дора ва метавона ягон наволбардорӣ кард ба мо фиристона. Марҳамат ба номерҳои мо 982 69 55 фиристонен. мо интизорем ва мехоҳем ки ба дигаро бирасонем ки ҳар кадоми шумо дар кадом ҳолатен. чӣ хеле ки ман наволбардорӣ кардам дар шаҳри Екатеринбург ҳамаи ҷо маҳкам кардагиай, то соати 8 метавонем ки камкам бигарден, беҳуда не. Баъд аз соати 8 тамоман запрет кардагиам. Салому алейкум бародаро, акнун ман баромадам ба шаҳри Екатеринбург. шаҳри Екатеринбурга тамоми ҷоша нишон метем ба шумо ки куҷо кор кардеса ва куҷо кор накарда. дар шаҳри карантин, рӯзи карантин ҳамин связной қатъи МТС кор мекард, ҳозир кор накардеса, уҷо тамоман маҳкам кардагиам. строго запрещено то соати 8. мири игрушкам кор накардеса.